Салом алайкум, бародаро, хуш омадед ба канал. Бародаро, дар видеои гузашта агар тамошо карда бошед, мо дар бораи ҳамин падару модаре, ки муҳтоҷи кӯмак ҳастанд, суҳбат карда будем, видео мондагӣ будем. Бародаро, якчанд бародар дастгирӣ кардам, миннатдории худамонро мерасонем. Ва бародаро, хоҳиш ҳамин, ки дар видеои гузашта мо рақами Сбербанки худамон ҳаминҷо нависагӣ будем. Хоҳиш мекунем, ки дар ин Сбербанк дигар пул намонед. Ман ҳозир рақами худи ҳамин падарро менависам, иншоалло, албатта, ки дар омада дастгирӣ кунед. Боқӣ тансиҳату хонаобод бошед, бародаро. Ва ногуфта намонад, ба омадомади моҳи шарифи Рамазон ҳамаи шуморо сидқан табрику таҳният мекунам ва хоҳони онро ҳастам, ки моҳи шарифи Рамазон моҳи пурфайзу пурбаракат бошад. سال یافتم یافتم، هر دو بایدم کار خدا در نون بالا مادر من، مادرش کسلی سل، وضعیت هم وزمه، با جراحی به میبرم. هیچ رای هم وزمه، هیچ کار کردن نمیتونم. این زنگ گرفتم، من نگفتم من چه توی نمیره اگه پرتاب. من به آنهایی که برای من یک تین خراجات میکنم، برای کتاب من یک تین خراجات میکنم، من از دنیا هم این دنیایشان رو طلب میکنم و هم آخرتشان. آخرتشون او باشد. پدر و مادرشان خدا نگهبان باشد، عائله‌شان خدا نگاه دارد. یک تنگی که برای من خراجات میکنم، فردا آخرت به اثر پول صراط چون برق گذارد. رحمت برای آمدنتان دادرایت تا دنیا به من میسوزم. Дӯстони азиз, ҳамдиёрони гиромӣ, қаблан мо оиди вазъи ногувор, вазъи бади саломатии Розиқова Мавҷуда, ҳамдиёрамон, яъне зодаи деҳаи Басманда, гузориш омода кардем ва онро дар Ютуб канал ҷой додем. Албатта, хушҳол ҳастем, ки имрӯз барои табобати ин зани дармонда ҳамдиёрони мо бетараф набуданд. Зиндагии ин зан ҳар яки моро албатта нигарон мекунад, чунки дар давоми 7 сол бори сеюм ҷарроҳӣ мешавад. Ҷарроҳӣ албатта пулу хароҷоти зиёдро тақозо мекунад. Дар навори қаблӣ он чӣ ки гуфтем, фикр мекунам, ниёз ба такрор нест. Аммо баъди ин гузориш, шукрона, ки баъзе аз фарзандони бо ору номус, саховатманд ва худотарси диёри Басманда аҳд карданд, ҳам аз муҳоҷират, ҳам аз дохили ватан барои ин оила кӯмаки молӣ расонанд ва мо азм кардем, сари ин масъала, сари ин мавзӯъ дубора баргардем. Дӯстони азиз, 2 рӯз пас моҳи мубораки Рамазон аст ва бовар дорам, имрӯз мусулмонони мо, ҳамдиёрони мо барои кӯмак ба ин оила бетараф нестанд. Дӯстони азиз, рақамҳое ки дар экрани худ мебинед, ин рақамҳои Душанбе Сити ва Сбербонк аст, ки метавонед тариқи ин ду нишона кӯмаки худро шахсан ба дасти Почоев Насрулло, яъне ҳамсари Мавҷуда Розиқова, ирсол кунед. خیش تبار حق همسایه دستگیری کرد سادم منه 3 سال 4 سال بود. من منت دارم از بیان با آنهایی که دستگیری میکنن، من از بیان منت داری کلا. Он суханоне ки имрӯз дар навор мебинед, аз забони Почоев Насрулло, яъне ҳамсари ин зани бемор, ки бо ашки шашқатор гап мезанад. Албатта, зиндагӣ агар мардро то маҷбур насозад, ашки мард ҳеҷ гоҳ намерезад. Аммо чӣ хеле ки дар навор дида истодаед, имрӯз бори гарони зиндагӣ ин оиларо ашки шашқатор ба оварда расонидааст. Бинобар ин, дӯстон, бисёр хоҳиш мекунем ва илтимос мекунем, зиндагии ин оиларо ба дурустин фаҳмед, ба ростин фаҳмед ва ҳар кӯмаке ки дар арафаи моҳи шарифи Рамазон Карданиед, кӯмаки худро дареғ надоред ва иншоаллоҳ бовар дорем, ҳар як кӯмаке, ки шумо ба ин оила мекунед, аз ҷониби Худованд даҳҳо баробар бармегардад. Онҳое ки хайр хайрашон ба даргоҳи Аллоҳ қабул шавад, доимо дуогӯи ҳамон одамо, ки мана дастгирӣ мекунад.